ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедвор ҳастам ки хубу танзиятен. Имрӯз боша мо камтарак харид кардем барои рафтан ба кӯдакора. Камтар магазин харид кардем. Намин попушёра дида бошед, амиёра ма 800 рубл гирифтам. Барои бачама и шапкаша 300 рубл гирифтам. Ана басаначкера боша барои духтар ма гирифтам. Ҳамирам ба фирм 800 рубл гирифтам. Михел мо камтар харид кардем. Ана барои ҳамин хел бурук тасма, қапидани тасма бурук ҳамира гирифтам. Дар инҷа боша носки гирифтам. Хай дар инҷа боша ба духтар ма хеле платья гирифтам. Инашам боша 850 рубл. Ба ҳамин хел буд. ҳамира гирифтам. Дар инҷа боша бо як футболкаи гаш гирифтам. Хай гуфтам дуташ бигирам. Ина 450 рубл гирифтамаш. Як ду носки чашмон гирифтам. Якта ба духтар ма, якта ба бачама. Боз як турсикча барои бачама гирифтам. Як ласина дига ба духтар ма гирифтам. Михел я ду резинак чаш гирифтам. барои сарашта кардан моошта. Дар инҷа боша барои бачама як джинс гирифтам. Қати михел шорти кашам, футболкаш. Инаш боша 800 рубл. Михел комплект 800 рубл. Тоҷа боша я ласина дига гирифтам. Иша 500 рубл гирифтамаш. Михел барои хидмат. боз дар инҷо мо як давлен санҷа гирифтем. Михел аксия шид 3000 буд. Михел 1800 рубл гирифтемаш. аксия қати электрический ҳам ҳастай, ҳам батарей қати ҳастай. ина ҳам хел метавонӣ ки дар свет бизаниш. свет ки набоша метавонӣ ки ба батарей истифодаш барӣ. ҳамин хел чизи хуб аст ки одди ҳамин хел гӯтак ба фирм ки мефаҳмаш. як кнопкара зер мекунӣ, худаш чиз мекуна. ина батареяш 4 батарея мебара. як кнопкара зер мекунӣ, худаш дар даста мебандӣ. ҳамин хел худаш бо сохранид мекуна. бисёр чизи хуб астай. хай дӯстони азиз, инамин хел харидем. ҳамин хел чизои мо насиб боша. хай мо мерем Тоҷикистон. дар инҷо парники ман нами хел нами қадар шид. имрӯз ман қаламфори баргара чиндам. пешаи навор чинда будам. нами хел хушрӯ дохта будан. хай нами хел бо доран хушрӯ шидан. насимон ки набудай. хай қаламфуроша чӣ шидем? Яки помидорош. хай ҳамин хел ҳоли напухтай.
насиб боша. Хай мо мерем бо шавҳарам, хай мехирашон як одами чирам ки бита бо савоб меша ба мо. Худованд насиб карда боша дар Тоҷикистон мерем мехирем. Хай мо ана мехел помидораи мо хушрӯ шидан ки ами як биташ мехел як 20 дона зиёд мумкин ки дохта боша. Мехел дохтаи сай беҳад хушрӯ шидай. Хай хушрӯ шидай. ҳай дӯстони азиз, наворо та бохир тамошо кунед, дар амони худованд бошен то видеоҳои оянда. غریبی گشتنم در دلم زد کوچه کوچه گشتنم در دلم زد در دیگر شهر گشتنم خانه می روم نزد مادرم می روم خانه می روم نزد مادرم می روم در دلم زد در غریبی گشتنم در دلم زد کوچه کوچه گشتنم در دلم زد در دیگر شهر گشتنم خانه می روم نزد مادرم می روم خانه می روم نزد مادرم می روم گذشت و سال گذشت عمر من در این غریبی ها گذشت من ندانم چه سختی در دلی من این شبی من شب نمیسلی روز گذشت در دلم زد در غریبی گشتنم در دلم زد کوچه کوچه گشتنم در دلم زد در دیگر شهر گشتنم خانه می روم نزد مادرم می روم خانه می روم نزد مادرم می روم